озмоишгоҳи таъминоти бехатарии озуқаворӣ назди бозори Панҷшанбеи шаҳри Хуҷанд мебошад. ҳоло мутахассисони озмоишгоҳ гӯшти мурғро аз ташхис гузаронида истодаанд. ҳамаи намуд ва нави маҳсулоти хӯрока танҳо баъди гузаронидани санҷиш ба фурӯш роҳ меёбанд. Аз рӯи гуфти мутахассисони озмоишгоҳ, маҳсулотҳои ватанӣ ба монанди гӯшти мурғ, ки дар корхонаҳои паррандапарварӣ истеҳсол мешавад, бештар бо ҳуҷҷат ва баъди гузаронидани ташхис ба бозор интиқол меёбад. Новобаста аз ин ҳамарӯза сифати маҳсулот назорат мешавад. Аз ҷумла гӯшти мурғ ва тухм аз ғизоҳои ниёзи мардум буда бехатарии он таъмин карда мешавад. 3 то 7 рӯза тухми парҳезӣ медорад. 7 рӯз то 21 рӯза ин столовый. 7 рӯз то 120 шабона рӯза ин нигаҳдории яхдон иста ин кондитерскиро истифода бурда мешавад. тухм акун ҳар рӯза акун тухмҳое ки сифатиҳо мебиёд ҳар якташ тамғабандӣ карда бо миқдор ҳар рӯз парти ондагиш чандум чиза бошад агар то 21 рӯза бошад агар муҳлаташ танаш миқдорбандӣ карда шуда. дар 8 моҳаи соли 2020 баъди гузаронидани таҳлил 800 дона тухм ва 5 тонна маҳсулоти гӯшти аз ҳисоби пастсифат буданаш сӯзонида шудаанд. аз 5 тонна маҳсулоти гӯштӣ миқдори муайяни гӯшти мурғ низ ба қайд гирифта шудааст. натиҷаи ташхис ҳамин ки ҳамин акун шумо мефаҳмед пугаш 3-4 биёдага уҷа 3-4 биёдага пуга чен ка мешад ҷадвал чен мекунем 3-4 биёдага ин тухми парҳезӣ медорад ки 7 парҳезӣ 7 то 21 рӯза столовый худаш тухм маълум агар пугаш калон биёдага паланда бошад агар талаботи ҷавобгӯ набошад агар санад ноид мисонем. дилбар дадобоева, як сокини 65 солаи шаҳри Хуҷанд, имрӯз барои харидории гӯшти мурғ ба бозор омад. ӯ мегӯяд, аз ҳисоби бемории диабети қанд асосан гӯшти мурғ харидорӣ мекунад. вақтҳои охир гарон шудани нархи ин маҳсулоти ғизогӣ ӯро нигарон кардааст. мегӯяд, хуб мешуд ки нархи маҳсулоти ватанӣ барои сокинон дастрас бошад. معامله هاشونم و هم برای که یاورده کنم همین خیالم آینده و همین سال با ارزانتر شود نرم من آدمی بی‌وزن 200 پنسه میگیرم مثلا 200 اون تون که حرکت میکنم البته گوشت اتفاقی زورم نمیرسه دارم 65 قیمت داره این اکنون به هر حال من بخیر 15 14 میرسه با من خدا میرسه. ҳоло дар бозори марказии Панҷшанбе нархи 1 килограмм гӯшти мурғ аз 20 сомонӣ то 24 сомониро ташкил мекунад. гӯшти мурғе ки аз кишварҳои ҳамсоя ворид мешавад, нисбати маҳсулоти ватанӣ қимматтар аст. Юсуф Юсупов толи 20 сол дар бозор фурӯшандагӣ мекунад. вай мегӯяд, ки паҳншавии вируси COVID-19 ба савдои онҳо таъсири манфӣ расонид. аз тарафи маъмурияти бозор, аз тарафи ташкилот масъалаи нархашба назорат бурсодем, суҳбат зуросодем соҳибкоротере ки нархи зиёд ё фоизи зиёд намонану харидории хонаи кардиосода бисёр кардисода мо ҳамин акрашки ваҳо аз дигар давлатҳо якчанд намуд аз давлатҳои хориҷиҳо гирифтисодем соҳибкоро гирифтисодем локин мурғи ҳаминҷа ба парвариш кардагиам ҳозир бисёртар рафта истодааст. мурғҳое ки ҳаминҷа парвариш шудаги 2 кило 3 кило вазн дорад ҳозир ҳамина харидорӣ карда истодем. дар маҷмӯъ дар вилояти Суғд 112 адад корхонаҳои мурғпарварӣ фаъолият мекунад. имсол нисбати соли гузашта истеҳсоли гӯшт афзоиш ёфта, бозорҳои вилоят бо маҳсулоти тару тоза таъмин гаштаанд. аз шумораи мазкур 30 ададаш танҳо барои истеҳсоли гӯшт сару кор мегирад. дар 7 моҳи соли 2020 зиёд аз 4034 тонна гӯшти мурғ истеҳсол карда шудааст. асосан дар шаҳру ноҳияҳои Бобоҷон Ғаффуров, шаҳри Гулистон, ноҳияи Зафаробод корхонаҳои паррандапарварӣ фаъолияти пурсамар намуда, ҳаҷми истеҳсолот 3.4 баробар афзоиш ёфтааст. маҳсулоти истеҳсолшудаи босифат бозорҳои вилоятро таъмин карда истодааст.
дар ҳам шакли хоҷигидорӣ зиёда аз 4 миллиону 400 сар парранда нигоҳубин ва парвариш карда мешавад ва дар корхонаҳои паррандапарӣ ва кишоварзӣ бошад зиёда аз 3 миллиону 600 сар парранда нигоҳубин ва парвариш карда мешавад ки нисбати ҳамин даври соли гузашта зиёда аз 770 000 сар зиёд мебошад. дар ҳамин шакли хоҷигидорӣ дар мувофиқи шаҳру ноҳияҳои вилоят зиёда аз 308 миллион истеҳсол карда шудааст ки нисбати ҳамин даври соли гузашта 92 миллиону 600 000 дона зиёд гардидааст ва дар корхонаҳои кишоварзӣ бошад дар 7 моҳи соли ҷорӣ 285 миллиону 723 000 дона тухм истеҳсол карда шудааст ки нисбати ҳамин даври соли гузашта дар корхонаҳои кишоварзӣ 92 миллион зиёд тухм истеҳсол карда шудааст. дар ин давра аз ҳисоби паҳншавии бемории сироятии COVID-19 ҳаҷми воридоти гӯшти мурғ ва тухм коҳиш ёфтааст. аз ин рӯ фаъолияти соҳибкорон барои истеҳсол бо ҳаҷми зиёд ва сифати баланд нигаронида шуд. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Айёбов барои барномаи иттилоотии Хабар.